ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи нокаутиҷӣ қарор доред ва мо имрӯз оиди муҳорибаи навбатии Фатҳиддин Собиров ва Осимхон Раҳмонов видео пешкаш мекунем. дар ягон ҷо ба ҳузури шута лайка зер кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. сараввал каме дар бораи UFC. ҷанговари вазни сабуки ташкилоти UFC Ислам Махачев оиди муҳорибаи эҳтимолии худ бо Чарлз Оливейра фикрҳояшро дар мусоҳибаи худ ки дар шабакаи ESPN пешкаш гардид баён кард. суханҳои Ислам: менеҷери ман Али Абдулазиз ба ман гуфт ки ташкил кардани муҳорибаи камарбандӣ бо Чарлз Оливейра 50-50 мебошад. айни ҳол даври ман фаро мерасад. барои ҳамин ман бояд барои камарбанд мубориза барам. Чарлз худи ҳозир номзади рақами 1 мебошад. ӯ чемпион нест аз сабабе ки вазн карда натавонист. ин хело бад буд. чемпион бояд чемпиони ҳақиқӣ бошад. ман намедонам ки чӣ гуна ин рух медиҳад, аммо ман умед дорам ки муҳорибаи манро бо Чарлз Оливейра ташкил мекунанд. ин серияи 10 ғалабаи пайҳам бар зидди серияи 11 ғалабаи пайҳам мебошад. хеле муҳорибаи калону диданӣ. барои ҷамъият ва мухлисон ин муҳориба шавқовар аст. бо Оливейра кӣ ҷанг мекунад? ҳеҷ кас дигар нест. вақте ки сухан оиди Конор ва Диас меравад, ӯ омодааст ки моҳи сентябр муҳориба кунад. аммо вақте ки сухан оиди ман меравад, ӯ мегӯяд ки ман моҳи декабр бармегардам. ӯ аз ман мегурезад. Дастин Порье оиди қабул кардани даъвати Колбиро баён кард. гӯш кунед, ман ба касе қасд надорам, аммо дар рӯйхати нафарони бадмедидаи ман Ковингтон дар мавқеи якум меистад. дар ҳақиқат ин ҷанговар ба ман писанд нест ва ман намехоҳам ки ӯ ҳатто дар муҳориба бо ман $1 кор кунад. ман айни ҳол дар ҳоле қарор дорам ки ё ман охири солро интизор мешавам, ё ин ки бо ҷанговари омодабуда муҳорибаро қабул мекунам. инчунин варианти дар вазни сабук баромад кардан барои мавқеи якуми рейтинг ҳам буд. Ковингтон яке аз ҷанговарони фаъол дар дивизиони вазни нимёна мебошад ва чаро ки ман бо ӯ ҷанг накунам? ин аз тарафи ӯ даъват нест. ман аз қарори баровардаи худ бар намегардам. ман намехоҳам ки ба тарафи ман таҳдид кунанд. аммо агар бо ман ҳеҷ кас ҷанг кардан нахоҳад ва ин ягона варианти муфид бошад, пас ман инро бояд қабул кунам, гуфт Дастин Порье. албатта ба фикри шахсии ман дӯстон, муҳорибаи Дастин Порье бо Колби Ковингтон санаи 30 июл шояд баргузор шавад, чунки дар ин бора аллакай гуфтушунидҳо хело бисёранд ва ҳатто ҷанговарон низ ба ин муҳориба омодаанд. аммо агар ин муҳориба баргузор шавад, ба фикри шумо дӯстон, дар ин муҳориба ки ғалабаро ба даст меорад? Дастин Порье ё Колби Ковингтон? дар зери видео ҳатман ҷавоби худро нависед. шахсан худи ман ҳамашро мехонам. хуб, акнун мегузарем ба хабари асосии видеои имрӯза. аллакай ҳамин рӯзи шанбе санаи 21 май дар турнири навбатии ташкилоти ACA MMA ду ҷанговари тоҷик, яке Фатҳиддин Собиров бо лақаби Леон ва дигаре Осимхон Раҳмонов муҳорибашонро баргузор мекунанд. Фатҳиддин Собиров муҳорибаи худашро бар зидди ҷанговари Арманистон Ай Казарян баргузор мекунад. рекорди касбии Фатҳиддин Собиров 15-4-1 мебошад. охирон маротиба 27 сентябри соли 2019 бар зидди ҷанговари бразилии табор Клеверсон Силва баромад карда, дар раунди якум бо тариқи нокаути техникӣ Фатҳиддин Собиров шикаст хӯрда буд. ҳам акнун пас аз 2 соли хомӯшӣ шери тоҷик ба октагон бармегардад. рақиби Фатҳиддин Ай Казарян дар курномаи худ 14 ғалаба ва 2 бохт дорад. охирон маротиба ӯ дар ташкилоти Open FC 19 декабри соли 2021 баромад карда ғалабаро ба даст овардааст. ҳам акнун дар октагон санаи 21 май ӯ бо шери тоҷик Фатҳиддин рақобат мекунад. ба ҷанговари тоҷик Фатҳиддин Собиров ғалабаи дурахшонро орзумандам. инчунин дар ин кард ҷанговари дигари тоҷик Осимхон Раҳмонов бар зидди ҷанговари Рустабор Андрей Каличиц набард мекунад. рекорди касбии Осимхон Раҳмонов 10-3 мебошад. охирон маротиба Осимхон дар турнири ACA 124 баромад карда, рақибаш Аслан Шогуфро дар раунди дуюм бо тариқи сабмишн шикаст додааст. ба Осимхон Раҳмонов ғалабаи дурахшонро орзумандам. дар зери видео дастгирӣ кардани ҷанговарони худамонро фаромӯш насозед. мо бошад бо шумо хайрухуш намекунем, зеро ҳамарӯза хабарҳои тару тоза аз ҷаҳони варзиши MMA шуморо интизор аст. Нокаут TG, тарғибгари насли солим. раҳмат ки видеоролика то охирша тамошо кардем. лайкро баҳри пешравии мо дареғ надоред. зангулачаро бошад барои видеои навбатӣ гирён кунед, то ки бехабар намонед. то видеоролики навбатӣ, худо ҳофиз.